Мигрант, который собирается приехать в страну. аз соли 2025 тибқи маълумоти сомонаи Консультант Плюс ба истиснои ҷумҳурии Хакасия арзиши патент дар ҳамаи минтақаҳои Русия боло рафтааст, хусусан дар шаҳри Москва, ки бисёре аз муҳоҷирони тоҷик барои коркунӣ ба он ҷо мераванд, нархи патент аз 7500 то 8900 рубл боло рафт. дар вилояти Новосибирск арзиши моҳонаи патент аз 6300 то 7900 рубл афзоиш ёфтааст. нархи баландтарини патент дар Краснодар 17000 рубл мебошад. дар ҷои дуюм ва сеюм вилояти Челябинск бо 15000 рубл ва вилояти Твер бо қариб 15000 рубл қарор доранд. бо дар назардошти коҳиш ёфтани қурби рубл барои муҳоҷирон, ин хароҷоти иловагии назаррас мебошад. Это очередной вид с них для государственного бюджета брать деньги. За экзамены деньги нужно платить, или вот за сертификаты 5000 рублей и так далее. Это обдирал. дар соли 2025 як қатор қоидаҳои нави назорат нисбати шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ мавриди амал қарор гирифтанд. дастрасӣ бе иҷозатнома ба манзил. тибқи тағйирот дар қонунгузорӣ, кормандони полис метавонанд бе иҷозати махсус ба манзилҳое ки дар он ҷо муҳоҷирони эҳтимолӣ депортатсияшаванда зиндагӣ мекунанд, ворид шаванд. дастрасӣ ба маълумоти шахсӣ. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия акнун ба маълумот ва ҳуҷҷатҳо дар бораи санҷиши муҳоҷирон, аз ҷумла маълумот дар бораи ҳисобҳои бонкӣ ва истифодаи онҳо дастрасӣ доранд. аз 1 январи соли 2025 муҳлати ҳадди аксари будубоши хориҷиён бераводид кам карда шуд. агар пештар 90 рӯз дар нимсола бошад, ҳоло 90 рӯз дар як сол иҷозат дода мешавад. Речь прежде всего пойдет о сборе и обработке биометрических данных мигрантов, создании цифрового профиля для каждого иностранца. Для чего это делается, всем понятно? ҳангоми ворид шудан ба Русия, муҳоҷирон бояд изи ангуш супоранд. изи ангуш танҳо аз онҳое гирифта мешавад, ки бо ҳадафи кор меоянд ё ният доранд зиёда аз 90 рӯз дар кишвар бимонанд. инчунин ҳангоми вуруд сурати онҳо аксбардорӣ мешаванд. Смотрите, вон там сколько людей, видите? Вот так вот поднимем повыше, видите, да? И вот. Вот такая вот тема. дар 22 минтақаи Русия барои муҳоҷирон маҳдудиятҳои корӣ ҷорӣ карда шуданд. аз 1 январи соли 2025 чунин маҳдудиятҳо ба вилояти Москва низ расид. дар ин минтақа барои муҳоҷироне ки бо патент кор мекунанд, дар соҳаҳои зерин кор кардан манъ карда шудааст: тандурустӣ, маориф, фарҳанг, варзиш, фароғат, савдо, хӯроки кӯчагӣ дар нуқтаҳои ғайристатсионарӣ. Российское гражданство есть? Нет, ты охуеть, что ты делаешь? Просто работаю. Да мне сейчас начнется, по-хорошему уезжайте. аз 5 феврали соли 2025 кормандони сарҳадӣ асосҳои бештар барои рад кардани вуруд ба кишвар пайдо мекунанд. ин тағйиротҳо барои муҳоҷирон хароҷоти бештар ва маҳдудиятҳои ҷиддиро дар бар мегирад, ки метавонад ба нақшаҳои зиндагӣ ва кории онҳо таъсири назаррас расонад. Общество у нас абсолютно вскипело. Мозги за год изменились. Все ходят, мигранты, мигранты, мигранты. Больше ничего у них, кроме мигрантов, нет. Люди не хотят ничего слышать, не хотят ничего видеть, и у них только тема мигрантов.